Ассаламу алейкум, دوستانی عزیز. Хамакаса созен тенджен, دوستانی عزیزی, мы уже технически открытие Корош рафтисте. و نزدیکی شده شوی официальный атоми معین میشه و یکم مش مدای خبر میتیم که کی شده شویش در کجا قید گرفته میشه. دعویش دخترکو کدومی که میخواه команда ما در کار کردم آدم قطعی یاردمتون میکنیم. چی бо ярдам карда методим? Обучение бесплатно, доставка бортон то Тоджикистон бесплатно. Марҳамат, рақамои рӯи экранда бинависед. Бисёр вақт ҳамин рақам мондагӣ, ин рақами хидмаи духтарако метавонед бе проблема бинависед. Ман ҳар яки шуморо ҷавоб медиҳам, дар группаи кори добавит мекунам ва интихоб дар дасти шумое ки кор кунед ё не. Кор беҳад хуб ай, дар як ҳафта ҳар хел мисол пул мегзаратона. Ман ки мисол ҳам ойлики мастерстворо мегирам, ҳам ҳар ҳафтаина мисол 14 000 то меша 20 000 рубл мегзарам ва мегирам. Шумо низ метавонед ҳамихели пулора кор кунед. Масалан бинед ки намирӯз ман чандта кор кардам, ина числаи ҳамирӯза, ина пули ҳамирӯза 13 000. Ба пули тоҷикӣ агар ҳисоб кунем 1300 сомон, ин пули кам нест. ҳар яки шумо айодаи кор мебароед. Бо моҳози обучениёро сар метиҳем, видео обучениё ки шумо метавонед рӯи тамошо кунед ва ҳама чиро ёд гиред. Марҳамат, нависед. салом алейкум, дӯстои азиз. И гулоро чиргинича набине. Ворон наборида буд, охирон гуло ане. Да офиси ма гул буд, и қайдгаиҷа чинем барем. Аввал пеш одамо гул мечиндан, мебурдан ҳар ҷо. Хулоса, дӯстои азиз, ана иш хушрӯ. Ана бисёриё шумо навистаен ки дар WhatsApp ба хушия занг мезанед, намебардори туда-суда. Духтаро ма образи жизни ма дига кардагиам. Қариб ака айрӯи ҳамин медидагим образи жизни ки саломатӣ да фоида дора ҳам хеле кардистам. Яъне уже баъди 40 солагӣ дӯсто шумо бояд дар бораи худтон фикр кунед. Ҳама хемеша ки уже шумо дар бораи худтон уже фикр мекунед. Мегӣ эй саломатӣ важнее дар оянда. Ана ай ҳама чизи асос амин барои саломатӣ хоби нағз ай да. Бояд нағз хоб равӣ. Хоби ай ҳама зур акто ҷое ки ман хондам, ман специалист нестам. Аз соати 10 усунайда, аз соати 10 усу хоб равӣ, инохи саҳар бодри мехезӣ. Ой соат 6 чандай автоматически мехезӣ. А пеш шумо медонистед ки мисол чихе буд вай ман ба ҳазур соати 1-2 хоб мерафтам. Ҳамода отвечать мекардам телефонозда. Ҳозир ҳама менам ҳеҷ чӣ ҷавоб наметӣ. А касе ки мада наздикай хештабору масалан дӯстоём медонанд ки уже ман хом апа хусият хоб я уже соат 10 меган. Ана барои ми озӣ ма камтара вай ма алиш кардагимда. Хулоса ман соати 10 уже автоматически хоб мебара. Я 2 рӯз ма хама маҷбур кардам. Ҳозир уже автоматически саҳарам ман автоматически бедор мешам. Кола умуман уже қариб 1 моҳ меша ман намехӯрам. Чизе ки ман беу наметонистам. Ирам одамои наздики ман медонанд. Ҳозир ман тамоман истифода мебарам кола. Яке аз шакар ҳоли рӯ нагардонда. Ана барои ми дӯстои азиз, барое ки дар оянда асаботон ором, пӯсти рӯтон хушрӯ ва умуман зиндагитон зебо боша. Кӯшиш кунед ки аз чизҳои зарарнок даст кашед. Як ва дуюмаш ба ҳазур ай барвақти хоб равед. Гӯдакотонам ёд се. Гӯдакам оли ман ёд надодам ин чиза. Нам хеле дӯстои азиз. Бисёре гуфтанд ки Раҳмоналӣ дар куҷо кор мекунад. Дӯсто Раҳмоналӣ чанд кашид? Уже қариб 1 сол зиёд шид. Аммо Грузия мерава, мошин мебиёра. Я 2 бор вай мошини калон қати рафта буд. Ба уже тамом дига фақат озим хеле мисол чихе бугум. Я мошини майдара уҷа мехаранд, миёранд иҷа дар таможни да меспоранд дар соҳибаш. Инам хеле кор қатъе. Ин границаҳо да ба рис мекунанд, дер мешаваша. Дамҷо мешина асаби шида. Хулоса инам хеле ирӯз уже бояд буд роя Тоҷикистон. Ана ҳозир барвақт ман хестам, кофечаро менӯшам. Ҳар саҳар Дилафрӯз кофе тайёр мекунад. Пеши рафтан барои чӣ? Вай ман хеле мегӯям да кофе мара тайёр кун ба мара хезон мегӯям сарта бофам. Вай сарша бофта наметавонам. Коферо тайёр мекунад. Мемонам ман сарша мебофам ба мерава дарз.
بعد دوستای عزیز ورزش هم در کار کم کم این اینجا در حال времена اینجا ремонт نبود جای ورزشی من بود اکو ремонт شد نشد که من در بیرون обруч در حولی چی کنم گفتم که بیام همینجا در تا اومدن استخوان چی میکنم نامش چیه обруч همینجا در میکنم با пригалка داشتم نگاه کنید دخترو обруч خیلی обруч درونش نه خیلی اول یکم روز где-то маме я минут базу диққатов медонед шикам дар мекардак да баъд оста оста омӯхта шудем ҳозир ман уже я мемонам ягон музикаи 3-4 чипаи хеле гироное 3 ё 4-5 минута мемонам обруч мекунам баъд приседания аввал 2-3 базу баъд 10 ҳозир ман 50 мекунам баки мега я ташиносам пеш блогер буд дар инстаграм мега апи хусият ами фоида дора и ай ширкати фабрикаи духтаро ира ма заказ кардам мада омад баъд я одами дига нависа чи ба фабрика реклама дорӣ гуфтам ха чизи стоиши ира ма реклама дорам ана баъд духтаро чи баъд занак мега ки апи хусият ами рост ё ки реклама гуфтам не ма атоимум чи ма фабрика реклама мекунам ин ростае ки ма гуфтистам ай мега мехарам ана маҳа дӯстои азиз субҳи мо оғоз мешавад ирӯз як ала план дорум якҷоя меравем олиайпаи корбор саҳар қати ма омадам тирма либоси гарм овардам бузургда споридам бисёриё намедонанд мегӯянд ки да тирма даст мо акам да ҳаминҷае шефи ами тирмаи пишои пишага бинай омад айраҳи ма гузашт ами приметада шумо бовардем чиси оғо чи мегӯям ку пишак айраҳат нагузара ки корот баро намегира мегӯям пишак айраҳи ма гузашт пиши пишаки хеле ухоженае кадоме буда инаи кӯчае ки чӣ бугум мумкин ки чанд сол ма кор мерафтам меомадам кор мерафтам меомадам хонаёчам кӯчаи чӣ мефтан амира курдиев дебиромади шу ай пеш чойхонаи роҳат ҳозир ай пеш чойхонаи роҳат биромада намешавад барое ки уҷада уже даҳчи сохтем раҳпаҳу маҳкамай инаи домамай соли николаевскияй ин қати инаи амраш дитта бай хай садик ай соле ки ман худма мешиносам садик буд ин ё набудан ҷада кафе лели набад буд ба фикрам фонтанам ай соле ки худма мешиносам буд яки чанд соли охир ма гироншавӣ вай вапше надидестам саҳар да ку душанбе дам қинаи такси ёфтам ман рафтам тирма либоси гарма додам чихеле ки гуфтам одамое ки намедонанд дар тирма ки акамай либоси гармша додам кайсон такси нест гуфтам биё пиёда барам то пайкара оҷа як кофе мегирам майда мегирам нахе раҳ буд ҳозир раҳро ҳамаша маҳкам кард яне инҷа мактаби нӯ ай соли нӯҳи наби буд мактаби нӯ вақти соли ҷанги бузурги ватанида военни госпитал будагай хулоса и буд ирӯза таърихча дарси таърих дӯстои азиз биле иҷа раҳ маҳкамай ман митра вай қад рафтезам раи мошин қати онаҷа маҳкам ман уже поз набуд ба иса омадаста будам гуфтам ака тамом биё бигзарм ба ҳами раҳи лавлавакош дӯстони азизи ман инак мегзарем ба кремое ки ба занои ай 40 сола боло яъне ки ранги ма дар корай ҳастаи серияи кремо мисол ай 20 боло ай 30 боло ай 20 не советую дӯстои азиз 20 худаш ҷавонӣ ай ниёз ба кремам надора ай 30 боло аввалин ожанго пайдо мешаванд дӯстои азиз ва ай 40 боло чихеле ки мебинед дар рӯи мо ина мими чизки маршини мегӯям нета мекунем дар таги чашмон пайдо мешавад ва барои нест кардани ино дар дунё дӯстои азиз бовар кунед ягон чи нестай
маршинаҳоро нест кардан намешавад, маршинаҳоро мешавад кам кардан, мешавад процесси маршина пайдошавиро оста карданда, намешавад ки ӯро ягон крем нест кунад. Фаҳмидед дӯстон? Хай ҳаст ягон оператсия лифтингое ки мекашанд кожаро ҳам хелода, ана барое ки ай чил болоранги ман масалан 42 солаям, барои худам ман истифода мебарам ай инами крем, ай серияи иҷода хушнушона метода, ай серияи абсолют. Мада фақат питательный кремш дар кор нестай, у меня кожа чӣ бигӯм универсальная, да. Мада инами креми зард барои гирди чашму инами ожангҳоро пайдоишона максимально сустар мекунанд. Барои ин дар кор бошатона бинависен, каталогда ҳаст.